Алейкум, мардони. iPhone 11 ҳай, iPhone 11 ҳай, 128 гай, бардоро, 2250 сом. Не, iPhone 13 севни мадори, бардоро, телефони чётко чётко гирифтагим. Лайкҳоро бизанед, подписаться кунед. iPhone 15 Pro Max ай, Тайланд ай, бардоро, якни мазори Қарғанда ина магазини Акай Спон аксия кага. Биен, любой телефона оптовый мета бигирем, бирен на магазини Акай Спон Қарғанда, арзун арзун мета. 128 гай iPhone 11 2250 сом ина, бардоро, биен, марҳамат. Бозори Фаровон, дукони 121 бардоро, магазинмон. Бозори Фаровон, дукони 121 ина. Магазини Акай Спон ҳамиш хубае, ки телефони кӯҳнатона мегирен, дахонатон беу дорен ку. Биёрем, битем, болош тумте, телефони нав мегирен, мерен. Телефони хона дор, Redmi дори, Ҷинго дори, на биё, болош тумте. Телефони нав навтон хура, нав беутон хура, беу. Ҳамиш хубае, ки магазини Акай Спон телефони кӯҳнатона метим, болош туме, телефони нав мегири, мерен. Бин, бардоро. Кӯчаи баҳор, магазини Акай Спон. Лайкҳоро бизанед, подписаться кунед, бардоро. Инстаграм, Тикток, Ютуб да канал дорум. Дар Ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ «Телефон Тиҷе» бизанед, бардоро. Дар Ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ «Телефон Тиҷе», марҳамат.